дар ин рӯзҳои гарму шоми зебо саломи моро бипазиред тамошобинони ҳамешагии телевизиони танин ва хосатан барномаи Коментшо. Ман чун ҳамешагӣ Неъмат Салимзода бо ҷолибтарин хабарҳои шоу-бизнес ва шабакаҳои иҷтимоӣ дар хизмати шумо ҳастам. Ин барнома ва дигар барномаҳои моро дар YouTube, Instagram ва Facebook бо суроғай дар экран буда дида метавонед. Акнун рафтем ба суроғи барномаҳои ин ҳафта. дирӯз дар Ливерпул озмуни байналмилалии Евровидение 2023 ҷанбаст шуд. дар ин озмуни имсола 26 намояндаи давлатҳо иштирок доштанд. Албатта мо дар барномаи гузашта оид ба тахминҳо ва пешгӯиҳо оид ба ғолибони озмун гуфтем ва дуруст ҳам баромад. Яне Лорен бо суруди тату аз Шветсия баранда гардид. Аслан ҳакамон ба ӯ 340 балл доданд ки ба ҷои сеюм гузашта буд, вале 243 баллро аз ҳисоби мухлисон гирифта ба ҷои якум гузашт. Мисли тахмини кардаамон, Финландия бо 526 балл дар ҷои дуюм ва Изроил дар ҷои сеюм қарор гирифтанд. Бояд гуфт ки ин бори дуюм аст ки Лорен кишварашро ғолиби озмун мекунад. Аз ин пеш дар соли 2012 низ онҳо пирӯз шуда буданд, вале дар умум то имрӯз Шветсия 7 маротиба пирӯзи озмун шудааст. Тибқи шарти озмун акнун бояд Евровидение 2024 дар Шветсия шавад, вале дар соли гузашта Украина ҷои аввал гирифту озмун дар кишвари ғолиби ҷои дуюм баргузор гашт. Чунин ҳолат дар таърихи 67 солаи озмун борҳо ҳам рух додааст. Масалан, Англия агар 5 маротиба пирӯз шуда бошад дар озмун, вале 9 маротиба мизбон гардида буд. ҳафтаҳои гузашта дар Тоҷикистони мо низ ҷашнвораи театрҳои касбӣ Парасту 2023 ҷанбаст гардид. Шоҳ-ҷоизаро намоишномаи Мастер ва Маргарита соҳиб шуда, ҷои аввалро намоишномаи Пора абри сафеди Чингизхон, ҷои дуюмро намоишномаи Зол ва Рудоба ва ҷои сеюмро намоишномаи Савдоӣ ишғол намуданд. Вале баъд аз ҷанбасти ҷашнвораи Парасту 2023 баъзе аз ҳунармандон ва ҳаводорони театр аз хулосаи ҳакамон норозигӣ баён карданд. Аз ҷумла роҳбари театри мусиқии масакавӣ ба номи Ато Муҳаммадҷонови шаҳри Бохтар гуфтааст ки тибқи низомнома бояд ба намоишномаҳои миллӣ бартарӣ дода мешуд, вале доварон берун аз низомнома ба намоишномаи ба истилоҳ ғайримиллӣ ҷои аввал ва шоҳ-ҷоиза доданд. Марьям Исоева гуфтааст, ба натиҷагирии доварон комилан розӣ шуда наметавонам ва ба андешаи ӯ намоишномаҳои дигар арзиши шоҳ-ҷоиза дар Парасту 2023 доштанд. Абдулмумин Шарифӣ ҳам ба ҳамин маъно гуфтааст ки аз натиҷаи ҷанбасти ҷашнвора қисман норозӣ аст. Аммо дар ҷавоб Муҳаммадуллоҳ Табарӣ, театршинос ва яке аз аъзои ҳакамони Парасту 2023 зимни шарҳи хулосаи ҳакамон гуфт, он ба ду меъёр касбият ва бадеият асос ёфта буд. Ба қавли Табарӣ, дар ҳама намоишномаҳои театрҳои касбӣ камбудиву норасоиҳо мушоҳида шуд, аммо бо вуҷуди ин доварон намоишномаҳоро дида ба таҳлилу баррасӣ кашиданд ва пас аз баҳсҳои тезу тунд натиҷаи одилонаи худро эълон карданд. дӯстон, дар ин росто мо 78-солагии ғалаба дар ҷанги бузурги ватаниро ҳам таҷлил намудем. Тибқи омор ҳоло дар ҳудуди Тоҷикистон беш аз 35 иштирокчии ҷанг дар қайди ҳаёт буда, аз онҳо 11 нафарашон дар ҳудуди вилояти Суғд давлати Пирӣ меронанд. Дар он шабу рӯзи ҷашнӣ дар гурӯҳҳои тоҷикии Facebook мо навори ҷолиберо дидем. Дар он гуфта мешавад ки дар боғи Горкии Москав рӯзи ғалабаро бо суруди мондагори «Эй санам» аз Тоҷиддин Муҳиддин гарму хотирмон таҷлил намуданд. Сурудро гурӯҳи Иван иҷро мекарду мавриди истиқболи хуби ҳозирин қарор гирифта буд. чанд рӯз пеш овозаҳо дар бозори китоби Амрико паҳн шуд ки дар ин тобистон гурӯҳи номии BTS оид ба худ
китоб чоп мекунад. ҳатто гуфта мешуд ки китоб бо тиражи 1 миллион нусха 9 июн ба нашр мерасад. ин овозаҳо китобро ба рӯйхати серхонандатарин китоб ворид карданд, вале касе онро тасдиқ накард. 11 май бошад, чопхонаи Flatiron Books расман эълон кард ки овозаҳо ҳақиқат дошта, номи китоб берун аз ҳикоя сабти 10-солаи BTS буда, болои он аъзои гурӯҳ бо журналист Кан Мёнсок кор карданд. китоб аз 500 саҳифа иборат буда, дар Кореяи Ҷанубӣ ва Амрико ба фурӯш гузошта мешавад. қаҳрамони филми номдори дуздони баҳри Кариб Ҷонни Депп то чанд вақти охир моҷарои судӣ бо ҳамсари собиқаш Эмбер Ҳерд дошт. ин моҷаро тамоми нақшаҳои ҳунармандро барбод дода буд, вале ҳоло Ҷонни Депп корро шурӯъ карда, ҳоло ӯ бо ширкати франсузӣ Dior шартнома бастааст ки $20 миллион барои 3 сол ташкил медиҳад. ин рақам пул барои ҳунарманд бори аввал аст, вале аз тарафи дигар ҳамсари Ҷонни Депп баъд аз бохт дар суд бар сараш қарзҳои зиёд аз суд ва шарикони ӯ бор шудааст. аз ин хотир Эмбер Ҳерд амрикоро ҳоло тарк карда рафтааст. дар Русия 30 блогери шинохта ба фиребкорию саркашӣ аз андоз гумонбар шуданд. барои мо ҷолиб он ки дар миёни онҳо Дина Саева ва Гусейн Гасанов ки ба қарибӣ аз Тоҷикистон дидан карда рафтаанд ворид ҳастанд. ҳамчунин Игор Крид ва дигар нафарон ба рӯйхати сиёҳ ворид шуда, ҳатто суратҳисоби бонкии Дина Басаева баста шудааст. дар мо низ чанде пеш кумитаи андоз рӯйхати 29 блогери маъруфи кишварро нашр кард ки ба соҳибкории ғайриқонунӣ машғул буда, аз даромади худ андоз намесупориданд. дар рӯйхат номи Беҳрӯз Зеваров, Мубориз Усмонов, Орзу Исоев, ҳаҷвнигор Саидҷон Идиев, Ҷонон Ашурова ё ҳамон Ҷонони Шер, Фаридун Саидов ё ҳамон Эмфавик ва дигарон оварда шуда буд. кумита навиштааст ки ин блогерон аз ҳисоби зиёд намудани шумораи обуначиён, қабули роликҳои таблиғотӣ, аз назаргузаронии пранк видеоҳо ва дигар саҳнаҳои ҳаҷвӣ даромад ба даст меоранд, яъне бидуни қайд дар мақомоти андоз ба соҳибкории ғайриқонунӣ машғуланд. вале баъдтар баъзе блогерон вокуниш карда онро иштибоҳ хонданд. инро ҳам бояд гуфт ки тибқи омори расмӣ ҳоло 70 блогер дар кумитаи андоз ба қайд гирифта шудааст. дар мақомоти андоз ҳамагӣ 70 адад яъне блогер бо аъзоёни маҳкуми буданд ба қайд гирифта шуданд расман. дар соли 2022 бошад ҳаҷми даромади гирифтагии онҳо тибқи мақомоти маълумотҳои кумитаи андоз 29.7 миллион сомонӣ онҳо даромад гирифтаанд ки аз ин 1.3 миллион сомонӣ андоз ба бюҷети кишвар пардохт карданд. дар соли моҳи якуми соли 2023 бошад даромади гирифтагии онҳо тибқи маблағи маълумотҳои кумитаи андоз 7.5 миллион сомонӣ ташкил медиҳад ва маблағи андозҳое ки онҳо ба бюҷети кишвар пардохт мекунанд 543,000 сомониро ташкил медиҳад. чанде пеш театр студияи Хандинкамон 20-солагии худро таҷлил намуд. барои шахсан ман ҳоло Хандинкамон мисли пештара ҷаззоб нест, зеро ман аз дидани ҳунарнамоиҳои Сулаймон Саидғозиев, Анис Ғоибов ва дигарон лаззат мебурдам. сабаби омаду рафти ҳунармандон ва умуман васъи имрӯзаи гурӯҳро Муқимҷон Абдулфаттоев дар як мусоҳиба шарҳ дод. ӯ мегӯяд Сулаймонҷон дар беморхонаи Исфара кор мекарду Мирзо Умар Мирзо Ахмедов дар баробари фаъолият дар театр дар бозор ҳам савдо мекард, вале ҳоло Анис барои кор ба Англия рафта, Сулаймон низ дар хориҷа аст. бо вуҷуди ҳама ин ҳеҷ гоҳ масъалаи барҳам хӯрдан ё пароканда шудани театр студияи Хандинкамон ба миён наомадааст. бовар дорем ки оид ба шоу барномаи Got Talent огоҳӣ доред. ин барнома қариб дар саросари ҷаҳон намуна дорад, вале ҳаводорони барномаи Britain's Got Talent ба унвони ин барнома қариб 400 номаи шикоятӣ фиристоданд. гап сари он ки 16 апрел дар саҳифаи расмии лоиҳа навори иштирокчие нашр гардид ки воқеан ҳеҷ маъние дар он набуду аслан истеъдоде ҳам набуд. барои ҳамин корбарон ба ин навор вокуниш карда аз чунин сатҳи пасти барнома изҳори норозигӣ карданд. ба гуфтаи иштирокчиён, бо ин кор барнома моҳият ва ҷаззобияти худро аз даст хоҳад дод.
як ҷавони тоҷик дар инстаграми худ навореро пахш кард ки дар кӯча бо Дана Вайт президенти UFC вохӯрда гуфтааст ки онҳо интизори рақобати навбатии Нурулло Алиев ҳастанд. This is Yeah. Nurullo Aliyev. Yeah, of We're course. from Tajikistan, He's a bad boy. but we wait for next fight. Yeah. When he fights, you guys fill stadiums over there just to watch the fights. It's incredible. Yeah. Incredible. Yes. аз ин пеш ҳам варзишгари тоҷик дар саҳифаи инстаграми худ ба роҳбарияти ташкилоти мазкур муроҷиат карда навишт ки замону макони муҳорибаи навбатиашро интизор аст. аз ин муроҷиати ӯ фаҳмида мешавад ки Нурулло Алиев мехоҳад дар соли ҷорӣ боз ду маротибаи дигар муҳориба доир намояд. дӯстон, биёед дар бораи даромад ва хароҷоти Нурулло аз аввалин рақобаташ дар UFC дар барномаи оянда гуфта мегузарем. тамошобинони азиз, агар барномаи гузаштаро дида бошед, дар бораи баргаштани Беҳрӯз Мирзоев сароянда баъди 3 сол ба саҳна гуфтем ва мо ба ин сароянда навишта будем ки то ин вақт дар куҷо буд. ҳамин чанд рӯз пеш ба мо Беҳрӯз навишт ки дар ин муддат ба тиҷорат машғул будасту ҳоло ҳам корро пеш бурда истодааст. вале ба гуфтаи Беҳрӯз, номардиҳои наздикону дӯстон ва нафароне ки дар замони сарояндагиаш худро меҳрубон мегирифтанд водораш кардааст то дубора ба саҳна баргардад. ин сароянда ҳоло аз пайи омода намудани албоми сурудҳо ва баъдан ташкили барномаҳои консертӣ дар Тоҷикистон ва Аврупову Амрико будааст. баҳодур Илҳомӣ санаи 20 май дар театри Камоли Хуҷандӣ нахустин консерти худро доир карданест, вале ғайри чашмдошт мухлисони ӯ аз шумораи билетҳо бештар дархости иштирок дар консертро кардаанд. барои ҳамин ин сароянда басти дуюми консерти худро 20 май соати 17 дар театри Камоли Хуҷандӣ роҳандозӣ кард. агар шумо низ мисли ман коргар ҳастед, пас басти дуюм ки баъди соати корӣ аст барои мову шумо қулай мебиёяд. пас мерем. ҳамаи мо шоҳидем ки Фараҳноз Шарафова ба наздикӣ суруди ишқи туро бо оҳангу сабки ҳиндӣ сароида буд. ин суруд дар шабакаҳои иҷтимоӣ хуб паҳн шуд. масалан, дар Инстаграм ба ин суруд беш аз 600 рил сабт шудаасту худи онро беш аз 400 000 диданд. вале ҳамаи мо медонем ки оҳанги он аз суруди ҳиндии машҳури Манике бо номи Шукри Худо гирифта шудаасту бо он оҳанг беш аз 1 миллион рилс эҷод шудааст. барои мо ва албатта шумо ҳам маълум гашт ки ин оҳанг аз ҳамон суруди дар боло гузоштаамон аст, яъне Фараҳноз оҳанги онро бозхонӣ кардааст. биёед акнун гузинаи тоҷикии онро як маротибаи дигар дида мебароем. дӯстон, дар шароити имрӯза кору ширкати шумо бидуни таблиғ пеш рафтанаш ғайриимкон аст, вале мо масъулини барномаи Каменчо ба шумо имкон медиҳем ки худро таблиғ намоед. барои ҳамин агар мехоҳед ки бо мо ҳамкорӣ намоед, пас ба суроғаҳои дар зер буда бо мо дар тамос шавед. мо дар телевизион, дар ютуб, инстаграм ва фейсбук шуморо муаррифӣ хоҳем кард. ҳамин тавр дӯстон, ин барномаи мо низ ба анҷом расид ва ба ҳар яки шумо таманнои зиндагии шоду хуррам ва рӯзҳои некро таманно дорем. то дидан хайр.